Салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Сармураббии дастаи Тоттенхем Хотспури Англия озод карда шуд. Ҷойгузини мутахассиси аргентинӣ дар ин мақом кӣ шуда метавонад? Бисёриҳо исми Жозе Мауриньоро ба забон меоварданд. Мутаассифона, натиҷаи мусобиқоти дохилӣ ва анҷоми мавсими гузашта нигаронкунанда аст. Хулосаи қатъӣ, ҳамкорӣ ё худ ба истеъфо равона сохтани Почетино барои шӯрои директорони даста коре буд мушкилу сангин, гуфтааст президенти бошгоҳи Тоттенхем Даниэл Леви. Шоми рӯзи 19 ноябр сомонаи расмии дастаи Тоттенхем аз мақоми сармураббигӣ барканор сохтани Маурисио Почетино расман иттилоъ дод. Аз оғози мавсими соли 2014 ин мутахассиси аргентинӣ бо дастаи лондонӣ кор мекард ва дар мавсими гузашта Тоттенхем зери раҳбаладии ӯ бори аввал дар таърихи мавҷудияти хеш то ба даври финалии Лигаи чемпионҳо баромад ва аз тими дигари англисӣ Ливерпул шикаст хӯрд. Ин дар ҳолест, ки моҳи майи соли 2018 бо ин тим қарордоди ҳамкории хешро тамдид намуда буд. Қаблан Почетино бо дастаҳои футболи Эспанёли Испания ва Саутҳемптони Англия кор карда буд. Тоттенхем Хотспур дар чемпионати Англия дар 12 бозӣ 14 имтиёз ба даст оварда, зинаи 14-умро ишғол мекунад. Баъди симатро тар сохтани Почетино дастаи лондонӣ барои интихоби сармураббӣ вақтро кашола надод ва пас аз чанд соат исми сармураббии навро дар саҳифаҳои расмии худ нашр намуд. Жозе Мауринои пуртаҷриба ва муваффақтарин дар роҳи сармураббигӣ ба курсии Почетино нишаст ва директори варзишии дастаи лондонӣ Даниэл Леви ба рӯзноманигорон гуфт, ки Жозе муваффақтарин сармураббӣ аст. Ба кадом дастае ки рафт, ҳатман муваффақ шуд. Боварӣ дорам, ки дар дастаи мо низ ба чунин муваффақият ноил мешавад, гуфтааст Даниэл Леви. Жозе Маурино низ дар ин маврид андешаи худро гуфт. Хурсандам, ки бо чунин дастаи пурэътибор ва сермухлис ҳамроҳ мешавам. Барои ман ҳам даста ва ҳам академияи бошгоҳ хеле писанд аст. Аз ин рӯ бетоқатона кор кардан ба бозингарони дастаро интизорам, гуфтааст Жозе Мауриньо. Клуби футболии Химнасияи Аргентина собиқ футболбози дастон Диего Марадонаро баъд аз 2,5 моҳи кориаш аз мақоми сармураббии даста барканор намудааст. Марадонаи бузург дар дастаи наваш 70 рӯзи корӣ дошт. Сомонаҳои варзишии аргентинӣ навиштаанд, ки сабаби ба истеъфо равона намудани Марадона ин муносибати хуб накардан бо раҳбарияти даста будааст. Шартномаи ҳамкорӣ бо Диего Марадона то охири мавсим баста шуда буд. Дастаи мазкур зери раҳбарии ӯ ҳафт бозӣ гузаронида, дар панҷ бозӣ ба шикаст дучор омадааст. Ҳам акнун дастаи собиқи Марадона баъд аз 13 даври чемпионати Аргентина бо 10 имтиёзи худ зинаи 22-умро ишғол мекунад. Омадани Марадона ба Химнасия ҳамеша дар хотираи мухлисони даста боқӣ хоҳад монд. Медонед барои чӣ? Барои он ки Марадона баъд аз пирӯзии аввалинаш дар утоқи либосивазкунӣ ба футболбозони тим мастер-класс дар мавзӯи чӣ тавр рақси зебо бояд кард анҷом дод. Дар бозии дигар, ки дастааш бо ҳисоби 4 бар 0 ғалаба намуд, мухлисон барои ин Марадонаро дар тахти подшоҳӣ шинониданд. Вақтҳои охир ин мураббӣ, ки замоне унвони писарбачаи тиллоиро ба худ гирифта буд, дар дастаҳо тӯлонӣ кор намекунад. Дар дастаи арабии Алфуҷайра Диего Армандо камтар аз як сол фаъолият кард. Баъдан ба кадом рӯҳу восита вазифаи президенти Динамо Брестро ба дӯш гирифту ҳанӯз кор накарда аз он ҷо низ гурехта рафт. Моҳи апрел буд, ки ӯ сармураббии дастаи Дорадос де Синалоаи Мексика гардид, вале баъди 5 моҳ тарки даста намуд. Хулас, Диего Марадона худ чӣ мехоҳад, касе намедонад, аммо ӯ дар олами футбол бо вуҷуди чунин амалҳояш ҳамеша гули сари сабади мухлисони футбол аст. Лигаи ҷангҳои муштӣ Бея Накл шартномаи наверо бо халки эронӣ Саҷад Ғарибӣ ба имзо расонид. Вазни Саҷад 175 килоро дар бар мегирад. Саҷад Ғарибӣ аслан дар варзиши бадансозӣ худро обутоб медиҳад ва инак тасмим гирифт, ки худро дар майдони ҷангу ҳарб бисанҷад. Тасаввур мекунед, ки Саҷад 175 кило гӯштро то чанд солагиаш ҷамъ кардааст? Ӯ феълан 27 сол дорад ва худ хулоса бароред, ки ӯ то ин ҷониб чӣ гуна даст ёфт то вазни худро ба 175 расонад. Лигаи мазкур тасмим гирифт аввалин муҳорибаи Саҷад бо яке аз бузургҷуссаҳои дигари ҳамин ширкати размӣ, собиқ чемпиони UFC дар вазни сангин Тим Силивия мебошад. Тим дар твиттери худ навиштааст, ки агар шумо иштиёқи онро доред, ки чӣ гуна бояд ин бачаро зад, Пас бо ман шартнома кунед ва бинед, ки ин бузургҷусса чӣ хел ба замин хоб меравад. Тим низ шӯхию бозӣ нест. Ӯ дар фаъолияти худ бо беҳтарин размоварони ҷаҳон аз қабили Фёдор Емельяненко, Андре Арловский, Ҷеф Монсон, Фрэнк Мир рӯбарӯ шудааст. Хулас, агар онҳо бо якдигар бархӯранд, дар назар мисли бархӯрди титанҳо менамояд. Роналду барои амали ноэҳтиромонааш нисбати ҳамдастаҳош тасмим гирифтааст, ки бо пешниҳоди як хӯроки шом ҷубронаш созад. Ин дар ҳолест, ки дар бозӣ муқобили дастаи Милан вақте ӯро иваз сохтанд, ки Криро аз рӯи хашму ғазаб нисбати сармураббӣ майдонро пеш аз анҷоми бозӣ тарк сохта буд. Аз ин хотир тамоми мухлисон ва масъулини бошгоҳ Роналдуро бо ноэҳтиромӣ нисбати ҳамдастаҳояш интиқод мекарданд. Криштиану Роналду бо поён рафтани оташи хашму ғазаб изҳори пушаймонӣ кард ва хулосаи сарриро нисбати худ дуруст хонд ва шоми 23 ноябр дар як нишасти хӯроки шом, ба қавли худамон оши оштӣ, ҳам бо сармураббӣ ва ҳам бо бозингарони даста ҳамаи кору борҳоро ба истилоҳ ҳал мекунад. Сомонаи расмии телевизиони варзиш дар такя ба расонаҳои иттилоотии аврупоӣ маводеро нашр кард, ки тааллуқ дорад ба бозингари дастаи Барселона Антуан Гризман. Ин мавзӯъ дар ҳоле расонаӣ шуд, ки бошгоҳи ПСЖ омода аст, ки Антуан Гризманро аз Барселона харидорӣ намояд. Агар ин бозингар дастаи феълиашро тарк намояд, аз ҷониби парижиҳо чун ивазкунандаи Мбаппе дониста мешавад. Ёдрас мекунем, ки ба хизматрасониҳои Килиан Реал Мадрид, хусусан мураббиашон Зенедин Зидан, иштиёқманд аст, нафаре ки вақтҳои ахир танҳо дар бораи Мбаппе мегӯяд ва бо ҳамин хашму ғазаби директори варзишии ПСЖ Леонардоро боло мекунад. Бо вуҷуди сарчашмаҳои наздик ба бошгоҳи парижӣ метавон гуфт, ки нақшаи дурандешонаи гранди фаронсавӣ боздоштани Мбаппе буда, Антуан танҳо чун нақшаи эҳтиётӣ дониста мешавад. Чунин овозаҳо дар мавриди Гризман замоне пайдо мешавад, ки гапҳо дар бораи муносибатҳои на он қадар дурусти ӯ бо Месси паҳн шуда буд. Муносибати онҳо то ҳол норӯшан аст. Замоне Месси дар бозӣ ба Антуан аз партофткуниҳо худдорӣ мекунаду як замони дигар бошад, пас аз бозӣ дар утоқи либосивазкунӣ фаронсавиро ба оғӯш мекашад. Ин ҷо метавон аз ояндаи футболбози дигаре низ, ки ҳеҷ натавонист дар Барселона худро биёбад, мисол орем. Ин Каутинио аст. Албатта, сабабҳои рафтани ӯ дигар буданд, аммо бар замми ин мо метавонем ҳадс занем, ки бошгоҳи каталонӣ метавонад бо дилхоҳ бозингари худ хайр бигӯяд, агар чизе дуруст наояд. Шахсияти Месси бошад, барои бошгоҳи арзиши бузурге дорад ва оне ки Гризман бо хислати худ бо Месси дуруст наомад, бемуҳобо метавонад бо бозии норӯшани фаронсавӣ омехта намуд, ҳолатеро ки бо Каутинио рух дода буд. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ хайр.